Телефонҳо инак яка дига омадан, аймо сета телефон харидорӣ кардан: телефони Redmi Note 13 ва дута телефони A2 Plus, телефонҳои бюджетныйра барои хонагиро гирифта, барои падара ва фикр мекунам, барои модара гирифтагиай ва бахча та телефони Redmi Note 13 гирифтагиай. Хоб, боз мебинем, ки подаркҳои бародармон чӣ чизо мебурад. Ин ака ба Redmi A2 Plus ята подарка бикушоем инҷа. Як табиги. Хоб, мекушоем ва подаркаш чӣ мебурад? Так. Подаркаи бародармон буромад якта колонкаи барафон, як колонкаи барафон буте. Хуб, анака барои подаркаи ада плюси диимги шабги бурад ятайга. Хуб, мекушоем. Ай подаркаи диимаш буромад якта массажёр, якта массажёр биёр, як массажёри 4 ба 1 буромад. Ба подаркаи навбатимон ай Redmi Note 12, ина ака, Note 13, бахшиш, биги яка подарката. Хоб, хеле акаш бикон меша, 13 12 мегем, 12 13 мегем. Хоб, мекушем, яке подаркаш чӣ биромад? Ай подаркаи сеюмгишам подаркаш биромад барафон, якта колонкаи барафон. Ин бародармон се телефон хардан. Чӣ хел дидесен, гарантийный талон ҳамаша чот карда наистагӣ мондагӣ ва се телефон гирифтан, соҳиби се подарка шудан: якта колонка, дута колонка ва соҳиби якта массажёр. Ака, чӣ гуфтани даи подписчикои мо? Чикор гуфтан, ки мақсад биён, телефоно бюджети ҳар мақсад арзон, пулай ба ҳама. Хуб, гап неста, брат, хуб, гап неста. Ҳам вали телефон подарка гирифти ё ки барои ягон онлайн дига гирифтагӣ? Не, подарка. Подарка барои кира? Хонагиро. Ба падару модар, а? Дуруст гуфтада. Бо ман гуфтам, ой, ба он кас на ки не, дурӯғ, бо падару модар дар Тоҷикистон иҷозат намедиҳанд, ки бачаон телефон оварда, ки яке набарада. Подарка буда, подарка Хоб. туғри буда. Гап нест, брат, о шавад, аз нарх истифода кунед. Боз мегирем, упаковкаш мекунем, мегири, чин газ роишон мекунӣ.